Дӯстон, салому алайкум. Рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад. Дар канали Умедҷон Техноблог дар видео лайк монед, дар канал обуна шавед. Барои чӣ имрӯза видеои мо дар бораи телефонҳои Infinix меравад. Infinix-ҳоро тина абзор кардем ки телефонҳое нав омад ва комментария бисёрто хондем ки бардод нархош хати гап зад. Телефон дина бега соатҳои 10 шаб ки омада ба ин хотир нархош оли аниқ накарда будем. Ба ин хотир нахостем ки мақсад дурӯғтон бигӯем ё ки нарх иваз чи гуфта. Шаб мақсад нархҳои телефонҳоро туғрӣ кардан монде. Ана ки худо хоҳад имрӯз ҳам дар бораи ҳар як телефон чӣ кор карданашро нишон медиҳем то ва нишонтон медиҳем ки ҳар як телефон чӣ камера мекунад ва нарх навош чанд сомонӣ ай. Ва як чиз дига хотир набурем бардори азиз, вақте ки шумо фарно дар магазин мо кадом номо телефон харидорӣ кардед, ҳам соҳиби шарикча мешед. Я шарикча дириш ҳар хел подарка дорад. Хатон бо мисол дар канал метавонед будро бибинед ки бардори чӣ номо подаркаҳо буридесиян. Ва ози бошад нархномаи телефонҳо ҳамаш дар телеграм канал ҳам мешавад. Телеграм канал дар описание ҳастад. Realfon Москва ё ки мисол телефон гирифтен дуромаден Realfon Москва. Ҳам ҷои поезда нарисонден. Realfon Москва насе мебурояд. Вақте обуна шудамоде ҳамҷа нарх навои телефонҳо ҳамаш мебурояд. Десена буромадаги ба шаб соатҳои 11 шаб. Ана ки ози боша ҳар якша нишон метем характеристикаи хати. Ин якум телефони Infinix Spark 7 4D+2 яъне 4 оперативка 64 памя дорад. Нархш бошад ҳамаги дар магазин мо 5500 рубл ай. Ва телефон коркунишро нишонтон метавонед ёкин бардоред. Ина телефон коркуниш, ина дидесен коркунишам бемалол дидантон мумкин ай. Ина бардоред азиз, чӣ кор мекунад ҳамаш фаҳмо. Ва ина камерашам метавонед будро бибинед. Ина камераи телефон. Ина бардоред азиз, ёкин камераш. Ина 4 карта зум дорад. Ва ин бошад фронтални камераи телефон. Ва ҳамин телефон нархш ҳамаги 5500 рубл ай. Телефони буҷетни ҳисоб мешавад. Отпечатки палец дар рақиб шуд, дута камераи хеле дорад, дидесена, дута камера ва отпечатки палец дар рақиб гуфтам. Қисмати пеш бошад фронтални, колонкаш қисмати поён. Ялно зарбунак шуда, зарбунаки микро, яъне зарбунаки пешина дидесен чихе гидесе, ҳамин хелай. Ва телефон ин нархи бошад 5000 рубл, памяти 64 гаш. Я 128 гаш ё ки дигараш бо қиматаш рафтан мегирад. Ин нархш дар телеграм канал аст Spark 7 мисол 64 гаш 5000 рубл, Spark 7 плюс, яъне ки батарейка 6000 мачаш 7500 рубл будад. Ва Infinix Hot CI чихе ки десе, дизайнаш ба iPhone монандай, отпечатки палец дар кнопкаш ай, кнопкаи паст баланд кунак дора, қисмати поён колонкаш, ҷои зарбунакш Type-C ва телефон свети кабуд сиёҳ сал шаста, телефони нагирон мекунем, ҷои камераша бинед. Барои чӣ бисёр тома камера хай тез мекунем, шутоби шумода понят мешавад, чихе телефон ай, ина дидесен хто ина сурат гирифтам, ина камераша метавонед ки бинед, чихе камера мегирад. Телефон нархш бошад, памяти 64 гаш бошад, нархш дар магазини мо, ина нигоҳ кунед, нархш бошад 7500 рубл ва Hot CI 128 гаш бошад 9990 рубл ва 828 гаш 11500 рубл чихе гидеси, ина ҳамаш ба иҷа фаҳмондагианаш. Ва иҷа бошад баъди Infinix Hot CI, Infinix Hot Note CI ҳастай. Оперативка 16 8+8 128 памят дорад, JBL колонкаи телефон JBL 20 зарядка 33 ватта дорад. Ва ин телефон чихе гидеси, ана ҳамин телефон ай. Дар комплекташа чӣ дорад бардори азиз, нигоҳ кунед. Дар комплекташа дорад симча, документҳои телефон худаш, симчаи телефон документош ва стекло барои телефон худаш дорад, стекло дорад комплекташа. Чихоли прозрачный ба бренди JBL. Ин аз JBL брендаш хати десен, JBL хати. И чизое ки дар комплекти худаш ҳаста, зарабунаки 20 зарядка Type-C кабелаш ва зарабунаш бошад 33 ватта 20 зарядка. И ҳамаи чизо ҳамин дар комплекти худаш ҳаста. яъне ки ба ҳамин нархи телефон ҳамин чиза шумо соҳиб мешавед. Ва и чанд сомона гуфта агар ки савол бошад, боз нархша шумо да гаптон мезанед. Infinix Note CI бошад 828 13000 рубл, 8256 гаш бошад 14990 рубл чихе ки десен ҳамин хел. Ва дальше мерем дар бораи дигар телефон гап мезанем. Иҷа аки телефон хичавал нишонтон тиман, отпечатки палецаш дар кнопкаш, кнопкаи паст баланд кунак, камераи асосии 64 мегапиксел, чихе ки десен 64 мегапиксел, камераи калон, основной спичка ва ҷои зарбунаш бошад қисмати поён, ҷои зарбунаш Type-C, наушник, колонкаи боло ҳардаш бошад JBL, яъне ки Sound by JBL, яъне ки колонкаи JBL гуфтаса. Ва телефон ози гирон мекунемаш, як бор дига шумо да нишон медиҳем чихе кор карданаша. Ина бардори азиз, чихе кор карданаша нигоҳ кардантон мумкин ай. Ина ҳа метавонед ки худтонам биёед ба магазин истифода барем проверка карда бинед. Ва ина зум дорад, ина суратшам мегирем, як бор шумо суратшам мегирем, шумо як бор нигоҳ кунед чихелай, чихе сурат мегира. Ина так
вибр кардем фокус таб сурат гирифтумаш ина бошад сурати телефон худаш гирифтаги ина фикротон хутон да комментарий навезенги чӣ сурат мегирифтай ва ира бо фронтальни камерашам нишон додам мумкин ай ина фронтальни камераш чиқар кидесен чотка бад камера гирифтасен опа саракам чотка када мондем чотка бада камерашам ва нархои телефона Infinix Hot CI чиқар гуфтам мисол 13000 рубл аст 15000 рубл астай ва иҷа аст Infinix Note C худаш яки ҳами телефонда монандай фақат чӣ фарқ мекунад размериш камтар фарқ мекунад шаша 78 да масалан размери телефон калонай отпечатки палеци амира масалан дар кнопкаш пас баланкнак қисмати боло поён да калонка дорад калонка JBL чиқар ме Sound by JBL нависондаги десена Sound by JBL нависондагиша худи десен хоб қисмати поён Type-C ва телефоноз гирон карда метиҳем тон ина бордари азиз телефон гирон кардум тон ина фронтальни камераш хутон десен фронтальни камераш хела даже фронтальни камераш зум дорад фронтальни камераш хела десен зум дорад ина мешавад пеш карда ва камера қафошам ина мисол зиёдша сурат мегирем шумода нишон медем ки қафош чиқе камера мегирад так гузоши ята фокус кунем так яти дига беки фокус шуахшу нақапед опа ина фокус кардемаш брат ина десена камерашам хутон баҳо битиен чиқе камера мегирад ва ҳамин хел телефон ирам ҳақи памятш аста 128 анаки телефони ҳам пастерниш бистра заряд ки ҳамун комплект ки хос чиқо дорад бистра заряд ки 45 ватта дорад да комплект нархошам нишон дадам ход Note CI ина Note CI комплект мисол нархошам нигоҳ кунед 128 15000 рубл 256 16000 рубл чиқар ки дидесен дар телеграм канал ҳастам мисол Realphone Moskva телеграм канал мон ина метавонед ки телеграм каналам дуромада нархои телефонро инҷа фаҳмидан то мумкин ай ва як чиз дига мегӯям то анаки телефони последний Note C поколенияш Note C Pro телефон нигоҳ кунем дизайниш вообще телефонҳо фарқ мекунад телефон реально телефони багати будан маълумай и корпусаш бошад иҷа камераош 68 мегапиксел фронтальни камераи телефон бошад фронтальни камераш чанд мегапиксел ай фронтальни камераи телефон десен пеш пичка дорад 32 мегапиксел ай барои одамое ки видео мегиранд бениҳоят чотка бадай на камераш мемкин ай вообще фарқ мекунад ва камераи ақибаш бошад камераи ақиби телефон бошад 108 мегапиксел ай ина сурат мегирем просто сурат гирифта аҳмия битен ина так оз ята фокус бигирам ина оз бесен ини коробкаро сурат гирам ина ята сурат мегирам шумо просто аҳмия битен хутон чиқи камера мегирад десе хутон фикротон нависен да чиқелай чиқе нест так шо ирам калонкаош JBL қати кор мекунад чиқел десен JBL калонка поён боло дорад Type-C дорад ва ҷои наушник дорад ишо як чиз дига ки беспроводной заряд дорад беспроводной заряд метиҳад ишо ина мисол нигоҳ кунед ин беспроводной повербанк ай ина нигоҳ кунед телефон ягон мисол зарядаш бошад 59 телефон нигоҳ кунед заряд дорадам повербанк 4% заряд доштай ина ихе мемониша ина чиқе гидеси ина куҷо шидаш бе кнопкаи повербанкам биҷихем бояд заряд бояд бутиеда чӣ бояд заряд надостай ана неправильно монда будемаш да десем беспроводной заряд гирифтасе бардори азиз Infinix телефонош беспроводной заряд мегирад ва нархи ин телефон 8256 тага шузи авқат ҳастай нархаш 19990 рублай ва конечно ба нархи худаш арзанда 108 мегапиксел камера дорад 32 мегапиксел фронтали ихе характеристика дар Redmi бошад 25000 болоай ин бошад буд моделҳои телефонои Infinix чиқар гидесен ҳамаи моделҳош ҳамҷа наличида ҳастай барои заказ кардан рақамҳое ки дар рӯи экран десен рақамҳода муроҷиат мекунед ва ҳама гап чапуш дар телеграм канал мешавад дар магазин ҳам ҳаст адресои мо бошад шаҳри Москва метро Бутырская торговый центр Зелёний ва омади падаркам гирифтан мумкина як телефон хариди як падаркаи дига соҳиб мешавед иҷада бо мисол авиакасса ҳастай метавонед ки авиакасса омади билет харидорӣ кунӣ билет ба ҳама самт ҳаст Тоҷикистон, Россия, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон ба любой су. Граница гузари граница ҳастем, ба орда билет харидест ӯзи. Ва нарх намои билетҳо ҳамаш дастурни барои шумо ва билетҳоам дар авиакасса масалан нарх навошам вақт зан дада пурсидантон мумкин аст. Ва оз як видеои дига нишонтон метем тамошо кунед. Агар касе ки надида бошад видеоро тамошо кунед. Телефон падарка мондагиам. Касое ки дар телеграм канали мо обуна мешавад.
شما خبر دارید ما تلگرام کانال دارد اپلیکیشن ما ریال آویا اگر که همین تلگرام کانال گذاشته شما ابونه شوید تلگرام کانال در اپلیکیشن هست و تلگرام نامش ریال آویا اگر گذاشته ابونه شده مونید همین تلفن پدرکم میتین تو تلفن سامسونگ A14 نرخ 13000 روبل میشه در بین подписчикам پدرکم میتین خب نه دیدید تلگرام داره یک روش مثلا جای پویز دم نوشته ریال اینا ریال آویا همین ویدیو رو میتونید بدرین در یوتیوب کانالم تماشا کنید در تلگرام کانالم پارتاگیمش میتونید بیم اول تماشاش کنید و تلفن конечно پدرکم موندگیم در بین подписчикای تلگرام کانال ریال آویا میتیمشون کسی که صاحب بشه و تلگرام کانال در اپلیکیشن میشه بدرین ابونش نمونید برای که گپ چپ اول در تلگرام کانال میشه بعد یوتیوب دایم برده پشتی بسیار حالاتو داره بیم اول سپید کنید بیاین خریداری کنید اینفینیکس ها هم مدل شوجه که خدا خدا اسپاس نالیش در مغازه میشه و هم یک ترکی ویترین هم قسمت پایین فقط تلفن اینفینیکس میشه درسته رقمو برای مراجعه در روی اکران واتساپ مراجعه کنید دسترس به همه شهرهای روسیه را داریم بیم اول زاکاز کنید همون وقت ریال فون در خدمت شما در مغازه ریال فون همه تلفن ریال نیست سلامت باشین تا ویدیوی دیگر